ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, ҳама каса созен хубен, саломатии хубан, зиндаву сарбаланд бошед шербачо. ана якумин эълон мо дӯстони азиз ба як кара хона дар корой аз шаҳри бохтар, яъне ки пешина қурғонтипа, ё ин ки аз ноҳияи Хӯросон ё ки аз шаҳри Сарбанд дар корой д дар хонага бошад, яъне ки д хонага бошад, 3 сотик замин бошад. футаги заминаш мешавад. нархаш аз 150,000 сомонӣ то 180,000 бошад. мехарам гуфтагиай ҳами якамон кадме ки доштагӣ бошад. дӯстони аз ҳамин ҷоҳо, яъне ки хона доштагӣ бошад, дар хона ё ки 3 сотик замин бо нархи то 180,000 мехара. рақамҳои ватсап мондагиам, марҳамат тариқи ватсап муроҷиат кунед дӯстон. иншоалло ки хонадоро ҳамира ҳами якара занг бизанед. дӯстони азиз, мегузарем ба дуюмин эълонамон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри бохтар, тарафҳои суғудиён, яъне ки роҳи калхозобод чапаи гуфтагиай. дӯстони азиз, 4 дар хона мебошад, 5 сотик заминаи 4 дар хона гуфтагиай. дӯстони азиз, коробкаи холӣ, яъне ки айнамихӣ кардагиай, ҳамихели ремонт кардагиай. дӯстони азиз, нарша 175,000 сомониш мегӯяд. рақамҳои соҳиби хона 96 00 27 00 қариб ба ҳамин рақамҳо метавонед дӯстон муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман дар ватсаби мо 911 32 43 44 қади роя кунед. дар номари оянда реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳам. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар наздикии мактаби 48. ҳавлӣ аз 8 сотиқ иборат буда дар хона ҳастае. гуфтагиай ки боз 8 сотиқи дигар боғи тайёр дорад. гуфтагиай хона аз калидори калон дорад. гуфтагиай дар хона кухни калон дорад ва баня иборат аст. дар ҳавлӣ боз гуфтагиай ки 3 камаз санг овардагӣ аз роҳи калон, дуюм кӯча. 16 сотиқ замин дӯстони азиз, дар хона нархаш 260,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамоси дӯстони азиз, номерҳои ватсапшон 003 33 14 12 қади ватсап дорад. тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба эълони навбатиамон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Данғара, маҳаллаи Армуғон, наздики қисми низомӣ, яъне ки ёвонстрой гуфтагиай. дӯстон, қарор дорад 10 сотиқ заминаи бино иборат аст, 5 дар хона. ба тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. ремонтҳояш хуб мебошад ва ҳаммоми замонавӣ дорад. дар даруни хона баня дорад. ошхона бо оби гарму хунук ҳам дорад. кухни, гараҷ барои мошин дорад. гуфтагиай анҷомхона, ҳоҷатхона, дегнонхона, дта оғил барои чорвои калону барои чорвои майда. хулоса дӯстони азиз, ҳама намуди шароитро дорад. нархша 750,000 сомониш мегӯяд. оби суи доимӣ ҳастае. дар наздикиаш мактаб, магазини хӯрокворӣ, хулоса ҳамаи чӣ дорад. меҳтпункт ҷойгир аст. маълумоти иловагӣ тариқи номерҳои ватсапшон дӯстон марҳамат муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф, деҳаи Дурахшон. 4 дар хона ва 10 сотиқ замина. Дӯстони азиз, баня дарунашда ҳастаи калидори калон, дута подвал дорад, якта гаражи калон дорад, боз болош мансар дорад гуфтагиай. Бо хона кунӣ мешава, оби суфед дорад. Халиро аниқ бошед, нарша 130 мега, боз муомила дорад. рақамҳо барои тамоми дӯстон 907 01 0080 ба ҳамин рақамҳо метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки номи пешинаш Кӯйбеш ҳастае, деҳаи Пахтакор. ду дар хонаи коробка ҳастае дӯстон, яъне ки бе криша, 5 сотиқ замина, нақша 90 000 сомонӣ мега, боз камтара дигар савдо мешавад. иваз карда мешавад ба ягон мошини майдақадӣ. Документҳои хона ҳамаш 100%. рақамҳо барои тамоми дӯстони азиз 937 20 65 54 ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, наздикии қитъаи се. Хона аз 4 ҳуҷра иборат буда ва дута баня дорад. Якто баня дар даруни хона ҳастае, дуюмаш дар берун ҳастае. дӯстони азиз, дар беруни хона иборат буда, 5 сотиқ замина, боз савдо мешавад. нақша 360 000 сомониш мега. маълумоти бештар гуфтага ки дӯстон ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. рақамҳо барои тамоми дӯстони азиз 903 53 34 53 ба ҳамин рақамҳо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашон аз худи сӯҳбатшон пурсон шавед. дӯстони азиз, ҳатман дар канали мо арзон натиҷа подписатсия кунед. иншоалло ки ҳамихеле хонаи арзон ҳамарӯза барои шумо реклама мекунем. раҳмат барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Печина, Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор гуфтагиай. хоб хона аз 4 дар хона иборат буда дӯстони азиз ва масоҳати заминаш 5 сотиқ замина, гирду атрофаш маҳкам гуфтагиай ки ҳолаташ бениҳоят хуб, ремонтҳои нав кардагиай. хона нав сохта шудааст, нархаш 480 000 сомонӣ, 4 дар хона ҳастае дӯстон, 5 сотиқ заминае. рақамҳо барои тамоми дӯстони азиз 901 21 36 31 ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашон аз худи сӯҳбатшон пурсон шавед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар Ленинский район мебошад. Якхонага квартира дар 4-ум этаж қарор дорад. 43 квадратни метре. Нархи квартира дӯстон 320 000 сомониш мега. Боз гуфтага ки иншоалло камтара дигар муомила дорад. рақамҳо барои тамос 918 18 55 26 ба ҳамин рақамҳо метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, раҳмат калом барои дастгирии беҳтаринтон. худованди меҳрубон нигоҳбон бошад. дастгиришон пешравӣ мост. хайр то наврҳои оянда зиндаву сарбаланд бошед.